Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Ҳамчунин як-ду сухан оиди корҳои рухдода дар Москва гап мезанем. Барои ҳамин дӯстон наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони пешинаи UFC ва ҳозира довталаб барои камарбанди вазни ним вазнин Ҷамал Хил ваъда дод ки чемпиони ҳозира Алекс Перейраро ба нокаут равон мекунад. ба ман хайп дар гирди Алекс Перейра писанд аст. одамон ӯро ҷангвари муаммо мешуморанд, лекин ман ӯро ба хоб равон мекунам. ва вақте ки ман ин суханҳоро мегӯм, ин маънои онро надорад ки ман Алексро эҳтиром намекунам. ӯ ба ман писанд аст. ӯ ҷангвари шавқовар аст. таваҷҷӯҳи одамонро ба ин намуди варзиш ҷалб мекунад ва инсони ҷолиб аст. аммо агар ягон кас фикр кунад ки ӯ дар ҷанг зидди ман бо бартарии калон ғолиб мешавад, пас ин одам девона шудааст. Алекс барои маро шикаст додан танҳо як имконият дорад: маро ба нокаут равон кардан. вагарна ман ба ӯ зарари калон мерасонам ё ин ки ӯро ба нокаут равон мекунам, гуфтааст Хил. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ҷамал Хил ва Алекс Перейра муҳорибаи асосии турнири UFC 300 хоҳад шуд, ки аллакай рӯзи 14 апрел баргузор мегардад. топови ҷангвари вазни сабук UFC Арман Царукян барои камарбанди BMF ҷангидан мехоҳад. вазни сабук дивизиони ман аст ва дар оянда ман барои камарбанди BMF ҷангидан мехоҳам. вақти ман омадааст. ман ин чизро 5 сол интизор будам. якум муҳорибаи ман дар UFC зидди Ислам буд ва акнун ман барои реванш бо ӯ хеле наздик шудам. ман бесаброна муҳориба бо Оливейраро интизорам ва ман дар ин муҳориба Оливейраро дар якум раунд шикаст медиҳам. ман ин чизро ҳис карда истодаам, гуфтааст Царукян. дӯстон, бояд гуфт ки муҳорибаи Арман зидди Оливейра низ дар турнири UFC 300 баргузор мегардад. ана ҳозира соҳиби камарбанд BMF Ҷастин Гейҷи аст, ки ӯ низ дар турнири UFC 300 баромад мекунад ва кӯшиш мекунад ки камарбанди BMF-и худро дар муҳориба зидди Макс Холлоуэй ҳимоя кунад. дӯстон, аллакай ҳама бохабар аст ки дар Москва чӣ гап шудааст. албатта, ҳастанд баъзе нафароне ки аз пушти ин кор ҳама миллатро гунаҳгор мебинанд, аммо аз онҳо дида зиёдтар ҳастанд шахсоне ки медонанд ки дар ҳама миллат чунин одамҳои паст ва аз ин муҳимтар одамони хуб ҳастанд. дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворе баромад, ки дар он якчанд корҳои хуби кардаи мардуми тоҷикро дар Русия нишон доданд ва қариб ҳама ҷангварони тоҷик ин наворро дар сторисҳои худ нашр карданд. дар қатори ҷангварони тоҷик, яке аз ҷангварони машҳури ҷаҳон Забит Магомедшарипов низ ин наворро нашр кард, ки мо ба ҳамаи онҳо миннатдории худро мерасонем. ҳамчунин дигар ситораҳо ба монанди Гусейн Гасанов, Тимати ва дигарон низ навор карда такрор карданд, ки миллатчигӣ кардан дар кор нест. дар ҳама миллат одами хуб ва одами бад буд, ҳаст ва мемонад. дӯстон, тӯли чанд сол аст ки мо навор мекунем. оиди варзиш, шумо бошад доимо моро дастгирӣ мекунед. касе шумо аз мо калонтар аст, касе дигар бошад хурдтар аст ва шояд ки мо ҳаққи насиҳат карданро надорем. вале ҳамчун як бародари шумо мегӯям ки худатонро эҳтиёт кунед. худи ҳозир дар ин вақту замон, дар ин нотенҷиҳо бо ҳар гуна шахсон сарбасар нашавед. ба провокатсияи онҳо аҳамият надиҳед. бо ҳар гуна одамони ношинос дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамсӯҳбат нашавед. ҳар гуна наворҳоро тамошову лайкгузорӣ накунед. дар ин моҳи бузург аз Аллоҳ хоҳиш мекунем ки тамоми мусалмононро аз азоб, фиребу найрангҳо нигоҳ дорад. худатонро эҳтиёт кунед то наворҳои навбатӣ хонаободу сарбаланд бошед.